намояндагони васоити ахбори омма дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз рӯзи матбуоти тоҷик ҷашн гирифтанд. Ба ин муносибат чорабинии калони Идона бо иштироки собиқадорони матбуот, рӯзноманигорони фаъол ва масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия баргузор гардид. таъкид карда шуд, ки саҳми рӯзноманигорон дар инъикоси барномаҳои ҷолиб, бурду бохти соҳаҳои мухталиф ва ҳалли мушкилоти мардум хеле назаррас аст. кормандони воситаҳои ахбори омма чун тарғибгарони ҳаёти созандаи ҷомеа дар тарбияи маънавии мардуми кишвар ҳидоят ба меҳнати созандагиву бунёдкорона масъулияти бузург доранд, зеро рушди ҳаёти иқтисодиву иҷтимоии аҳли ҷомеа аз фаъолияти журналистон вобастагии калон дорад. иттилоъ дода шуд, ки бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи хосаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҳоло нашрияҳои ноҳиявии Хуҷанд, раҳбари дониш, радиои маҳаллии Замон баҳри саривақт расонидани хабарҳои муҳим фаъолияти хубро дар ноҳия ба роҳ монданд. ҳадаф аз ташкил ва баргузории чорабиниҳои Идона ба муносибати рӯзи матбуот низ ин рӯҳбаландиву ҳавасмандии намояндагони васоити ахбори омма ва арҷгузорӣ ба фаъолияти пурсамари собиқадорони матбуоти тоҷик маҳсуб мешавад. фазои имрӯзии ҷомеа нишон дода истодааст, ки иттилоот барои мардум моли ниёзи аввал ба ҳисоб меравад ва дар ин радиф мақоми журналистика ва кормандони воситаҳои ахбори омма эътибори махсусро соҳиб аст. рӯзи матбуоти тоҷик ҳамасола дар кишвар санаи 11 март бо иштироки васеи рӯзноманигорону намояндагони васоити ахбори омма таҷлил карда мешавад. дар ин рӯз собиқадорони соҳа аз таърихи матбуоти тоҷик ёдовар мешаванд. дар идомаи чорабинӣ як қатор рӯзноманигорони фаъол, собиқадорони соҳаи матбуот бо ифтихорнома ва тӯҳфаи хотиравии раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров сарфароз гардиданд. чорабинии Идона бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик бо бахши фарҳангӣ ва иштироки санъаткорон идома кард. пешниҳоди сурудҳои беҳтарин аз ҷониби ҳофизон писанди иштирокдорони чорабинӣ гардид. гузориши Фарзона Шамсиева, Аъзам Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.